салом алейкум. Фарз кардем шумо танҳо ё бо ҳамроҳии бригада як квартираро барои ремонт кардан ба кор қабул кардед. барои он ки соҳиби квартира ё ки ҳамон корфармое ки ба маблағи пурраи ҳаққи хизмати шуморо пардохт кунад, шумо бояд якчанд амалҳоро иҷро кунед. дар аввал шумо бояд регистратсия ва патентатон дуруст бошад. Патентатон дар ҳамон маконе ки шумо кор карда истодаед воқеан амалӣ кунад. баъдан шумо бояд шиносномаи ҳамон корфарморо талаб кунед. шумо ҳуқуқ доред ки аз ӯ талаб кунед, чунки ӯ корфармои шумо асту ва шумо коргари ин нафар. бояд талаб кунед. ҳамчунин шумо ҳуқуқ доред ки аз корфармои шумо, аз ҳамон нафаре ки ба шумо корро пешниҳод кардааст, талаб кунед ки чӣ алоқамандӣ ба ҳамин квартира дорад. оё соҳибмулки ҳамин квартира ҳаст ё ки миёнарав ҳаст. дар ҳолати миёнарав будан талаб кунед ки ҳуҷҷатҳои соҳибмулки квартираро низ ба шумо пешниҳод кунад. баъдан аз ҳамон корфармо талаб кунед ки бо шумо шартномаи пудрат бандад, яъне договор подряда. дар ин шартнома муҳлат, маблағ ва марҳилаҳои кориро дуруст муайян кунед. баъд аз ин агар бастани шартномаи пудрат ба шумо мушкил биёяд, шумо метавонед ки аз корфармоятон талаб кунед ки ба шумо мактуби кафолатӣ пешниҳод кунад. яъне дар он мактуб ҷой биёрад ки дар ҳақиқат дар ҳамин макон шумо кор ва фаъолият мекунед ва дар сурати ба муҳлати муайян анҷом расонидани ҳамин корҳо ба шумо ҳамин қадар маблағро пардохт мекунад гуфта як мактуби кафолатӣ пешниҳод кунад, гарантийное письмо. ин ҳамааш дар доираи кодекси граждании Федератсияи Россия мебошад. ин ҳама ин талаботҳо дар сурате ки ҳамаи ин ҳуҷҷатҳоро шумо талаб карда гирифтагӣ ҳастед, шумо низ ҳуқуқҳои муайянро ба даст меоред. яъне дар сурате ки ба шумо сари вақт маблағи кории шуморо пардохт намекунанд, шумо метавонед ки мутобиқи моддаи 719 кодекси граждании Федератсияи Россия корҳои сохтмониро муваққатан боз доред то пардохтро қабул кардан. ё мувофиқи моддаи 712 кодекси граждании Федератсияи Россия дар сурати сари вақт пардохт накардани ҳаққи кории шумо ҳуқуқ доред ки молу маҳсулот ё ягон инструменте ки дар ҳамин кор истифода бурда ҳастеду ба соҳиби ҳамин квартира ё ки корфармоятон тааллуқ дорад, ҳамчун гарав ба худ бигиред муваққатан. ин фақат дар сурати оне ки шумо шартномаи пудрат бастагӣ ҳастед. вақте ки шумо шартномаи пудрат бастагӣ набошеду молу маҳсулотро аз квартира аз худ кунед ё ки ягон инструменташро аз худ кунед, дар ин сурат шумо ҷазои ҷиноятӣ гирифтанатон мумкин ҳаст. лекин агар шумо шартномаи пудрат бастагӣ бошед, ин ҳуқуқро пайдо мекунед. барои ҳамин ҳаракат кунед ки ҳуҷҷатҳоро, ҳамаи ҳамин ҳуҷҷатҳоро дошта бошед ки ҳуқуқҳои худро низ мудофиа карда битавонед. ҳамчунин фарз кардем ки шумо корҳои сохтмониро ба анҷом расонидед ва квартира ремонти квартира ба охир расидаасту соҳибмулк корфармои шумо ба шумо мегӯяд ки маблағи ҳаққи хизмати шуморо баъд аз як ҳафта ё ки баъд аз як моҳ ба шумо пардохт мекунад. дар ин сурат шумо ҳуқуқ доред ки аз корфармои худ талаб кунед ки ба шумо забонхати молӣ пешниҳод кунад, яъне долговая расписка мегӯянд. дар он тамоми ҳамин муҳлат, маблағ ва дигар нишондодҳоеро ки ба соҳибмулки ҳамин квартира ва ба шумо тааллуқ дорад бояд нишон диҳад. як намунаи ҳамин долговой распискаро ман дар охири видео нашр мекунам. шумо метавонед ки аз рӯи ҳамин скриншот карда ба худ бигиред. яъне бо ҳамин долговой расписка муҳлате ки дар он ҷо нишон додааст, ӯ бояд ба шумо маблағи кории шуморо пардохт кунад. дар сурати оне ки шумо масалан фарз кардем регистратсиятон дуруст ҳаст, патентатон дуруст ҳаст, шиносномаи соҳибмулки ҳамин хонаро гирифтагӣ ҳастед, мутмаин ҳастед ки ҳамин квартира ба ҳамин нафар тааллуқ дорад, бо ӯ шартномаи пудрат бастагӣ ҳастед ё ки гарантийное письмо доред аз дасташ ё ки долговая расписка доред, дар сурате ки ӯ пардохт намекунад, шумо ба суд муроҷиат карда, агар маблағи кории шумо фарз кардем 200 ё 300 ҳазор рубл бошад, шумо ҳуқуқ доред ки ба суд муроҷиат карда ҷаримаи аҳдшиканӣ ва дигар муҷозотҳоро ба ҳамин маблағи 200 ё 300 ҳазор ҷамъ карда 250 ё 350 ё 400 ҳазор аз ӯ талаб кунед ва бештар аз он ҳам мешавад агар муҳлаташ дароз бошад. барои ҳамин ҳаракат кунед ҳамаи ҳуҷҷатҳоятон дуруст бошаду ба ҳамин тариқ корро ба пеш бибаред, ҳамин хел кор карданро ёд бигиред ва дигар ягон корфармо бо шумо ноадолатона муносибат намекунад ва ин хел корҳояшонро дигар ба шумо равон намебинад. ин буд
маълумоти мухтасар дар бораи ин мавзӯъ. умедворам ки ба шумо маслиҳатҳои ман кӯмак мерасонанд. саломат бошед. худованд нигаҳбони шумо.